маанн орзу исоев журналисти тоҷик ки дар ютуб саҳфаи худро дорад аз амали мақомот дар мавриди саркаши блогерон аз пардохти андоз изҳори норозигӣ кард кумитаи андози тоҷикистон исми ӯ ва даҳо блогери тоҷикро нашр кард ки ба гуфтаи ин ниҳод ба соҳибкори ғайриқонунӣ машғул буда аз даромади худ андоз намесупоранд ин журналисти тоҷик гуфт ширкати gугл аз ҳисоби даромади ӯ ҳаққи худро мегирад чун ширкат худро дар кумитаи андоз сабт карда аз даромадаш ҳисобот ва андоз месупорад از طرف دفتر گوگل با کاربران یوتیوب پیام آمد، نامه آمد، در آن نامه گفته شد کاربران یوتیوب اگر سند اندوسپوری داشته باشند حتما با نسخه شهادت نامه پیشکش کنند و مهلت گذاشت این مهلت تا آخری سال 2021 بود تا همون مهلت اگر کسانی که پتنت شهادتنامه یا اینکه دیگر اسناد اندوسپوری داشتند پیشکش کردند با نسخه شهادتنامه اشون در صورت پیشکش نکردن گوگل تصمیم گرفت و گفت که از حساب درآمد شما یک مقدار مبلغ اختصار کرده می شود برای پرداخت کردن اندوزی مملکت شما орзу шикоят мекунад ки пас аз ҳамлаи русия ба украина ва ҷори шудани таҳримҳо алайҳи ин кишвар шумораи бинандаҳояш ба таври қобили мулоҳиза коҳиш ёфт чун ба гуфтаи ӯ ҳафтоду пан дарсади муштариёни саҳфаи ӯ аз русия ҳастанд аз истифодаи масалан oтюб ё ин ки кор кардан дар тб нест ба ҷуз як камтарин фоидае ки ҳатто шармовар аст агар дар ин бора ҳарф бизанем ва аз ҳамин як даромади бисёрам шармовару кам агар қасти ситонидани андозро кунанд ай бас ҳатто чунки моҳе нӯҳ доллар сездаҳ доллар 17абда доллар куҷое ин месазад ки масалан ба чолиш кашида бишавад масъулини кумитаи андоз гуфтанд бо вуҷуди борҳо фиристодани огаҳинома блогерон фаъолияташонро то ба ҳол ба қайд нагирифтанд аммо блогерони тоҷик чизи дигар мегӯянд وقتی که اوگوهی نوما اومده بود من رفتم و پیشکش کردم من حتی در اومد ماهانه و سالانه و هفته اینش رو با اونها پیشکش کرده بودم که این اونقدر در اومد نیست که بویسی گفتن باشد در این نیهود ҳозир нашуданд мавзӯъро шарҳ диҳанд нашри феҳристи блогерони бепарво барои напардохтани андоз аз сӯи мақомот дар ҳолест ки чанд нафари онҳо дар сӯҳбатҳои худмонӣ гуфтанд саҳфаҳои худро дар ютuб барои корҳои эҷодӣ ва саргармӣ фаъол карданд на барои даромад